як бора Набиҷон Пирматов нест шуд. мо филмро ҳаракат кардем прокат кунем, мутаассифона нашуд. Бо ҳамин тамом дигар идея тамом шуд. дар фикри филми набудам ман ростига ба рӯзи замонаи се. Импровизатсия ин чӣ гуна стили кори аст? имиҷи шумо дига мекунем, ачки мемонем батани кардан дар кор. Номашро барои чӣ шумо чӣ монд? Ишқ, пул, Душанбе. боз замонавӣ дига чизе нест. баъзе онҳоро умуман мо намедонем ки ки ҳастанд. ман дар ҳама киноам ҳаракат мекунам ки як навигарӣ созам. аз ҳама чеҳраи машҳури Ишқ, пул, Душанбе маъқул набудагӣ ҳамин шуҷоат буд. бисёр менависанд ки кай давомуш кай. трейлераш рӯзҳои наздик омода мешавад. нафари навро машҳур мекунед. баъдан муносибатот тамом. касали звездагӣ нақабанд шуд. Сабина Шаймарданова барои чӣ дигар дар лоиҳаҳои шумо нест? гонорари калон ба як филм $10,000. ба фикри шумо кай кинои тоҷик оскар мегирад? корҳои худамам ба худам маъқул нест. пул нест ки бозӣ мекунед худатон нақши асосиро? ба фикри ман рақобат нест дар бозори кинои мо.